салому алейкум мухлисони ММА. Ба канали мо хуш омадед. Дар видео лайк гузоред ва обуна шуданро фаромӯш насозед. Мо бошем видеои имрӯзаро оғоз мекунем. спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм-канали Шермардоншоп мебошад, ки беҳтарин либосҳои босифатро ба шумо пешниҳод мекунад. сифати олӣ ва аз матоъҳои қиматбаҳо бо нархи дастрас. доставка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон аст. барои фармоиш ба ватсапи дар рӯи экран буда нависед ва ё барои тамошои дигар намуди либосҳо силкаи телеграм-канал дар комментария ҳаст. дар омада тамошо кунед, чун ҳама рӯза борҳои нав гузошта мешаванд. Самандар Муродов ба мухлисонаш муроҷиат карда дар инстаграмаш чунин навист: салому алейкум бародарон, 20 январ ман ба Атагон дар UAE Very Ors бармегардам. раҳмат ба ҳамаи он нафароне ки дастгирӣ мекунанд. иншааллоҳ ҳаракат мекунам ки ҳамаи шуморо хурсанд намоям ва ҳамеша бо шумо хоҳам буд. дар Абудаби вомехӯрем. ёддост мешавем ки Самандар Муродов 9-0 ба варзишгари узбек Бобур Курбонов 13-5 20 январ дар UAE Very Ors 46 вомехӯранд, ки чун ҳамеша барои тамошои прямои эфир дар телеграм-канали мо обуна шавед. силка дар таги ҳамин видео ҳаст. ислом Махачев рақиб ва санаи муҳорибаашро эълон кард. чемпиони амалкунандаи UFC дар вазни сабук Ислом Махачев хабар дод, ки рақиби навбатиаш варзишгари амрикоӣ Ҷастин Гейҷи хоҳад шуд, ки дар рейтинги дивизион сатри дуюмро ишғол мекунад. 8 июн бар зидди Гейҷи моҳи ноябр дар майдони Мэдисон Сквер Гарден дар Нью-Йорк бар зидди ғолиби муҳориба байни Оливейра Арманд ва моҳи феврали соли 2025 бошад бар зидди касе ки набошад, навиштааст Махачев дар шабакаи иҷтимоӣ. соли гузашта Ислом Махачев 2 ҳимояи муваффақи камарбанди қаҳрамониро анҷом дод, ки дар моҳи феврал бо қарори якдилонаи доварон бар зидди Александр Волкановский пирӯз шуд ва дар моҳи октябр ӯро дар реванш нокаут карда буд. пас аз зуд шикаст додани рақибаш варзишгари тоҷик Фаридун Одилов дар мусобиқаи SAX 68 якбора 5 сатр боло рафт ва дар рейтинги вазни нимвазни дивизион ҷои сеюмро ишғол кард. бояд гуфт ки Фаридун Одилов дар мусобиқаи SAX 68 бар зидди варзишгари рус Михаил Махнаткин барои рохат ба даври финали Гран-при баромад кард, ки ӯро дар даври сеюм бо нокаути техникӣ шикаст дода ғолиб шуд ва рохат ба даври финали Гран-при гирифт. мо Фаридун Одиловро барои чунин боз як муваффақият табрик мекунем. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. то видеои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.